ин видеоро надида панелҳои офтобӣ нахаред. қариб 80% мардум маслиҳатро аз ҳамсоя ва одамони гирду атроф мегиранду пас аз муддате аз норасоӣ ва камқувватии барқҳои панели офтобӣ шикоят мекунанд. мо якчанд заводҳоро анализ карда ва якчанд маълумот гирифтем ки ҳоло оддӣ карда барои шумо мефаҳмонам. дар панелҳои офтобӣ муҳим ранг ва бренд нест, муҳим қувваи панел аст. агар дар як хона 3-4 лампочка ва як телевизор истифода баред, ду панели 550 ваттаро тавсия медиҳам. агар мошини ҷомашӯӣ, холодильник, термекс дошта бошед, беҳтараш 4 панели 550 ваттаро гиред. боз як чизи муҳим, панелҳои офтобӣ ба 3 гурӯҳ А, Б, С ҷудо мешаванд. аз ҳама сифати хуб А, сифати Б ҳам он қадар бад нест, хуб кор мекунад ва С-ашро бошад тавсия намедиҳам. қисми дигар дар ин инвертор аст ки барои ду панели офтобӣ 24 волт инвертор кифоя. агар 4 панели офтобӣ бошад, беҳтараш 48 волтаашро харидорӣ кунед. агар хоҳед ки дар вақти шаб беофтобӣ, яъне борону барфам барқ дошта бошед, пас батарея хариданатон лозим меояд. батареяҳо ду намуд мешаванд. геливая ин аз ҳама арзонаш ки 2-3 сол мебарад ва литий бошад аз ҳама качествии хуб 8-10 сол гарантия дорад. ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи панели офтобӣ.